Вы медунистед ки ин номи асосии ин пускател нест, яъне ин мо номиро доиман пускател мегем, ина мегем тепловое реле ё ки ҳимояи серборӣ. маънии пускател яъне роҳандоз. аммо дар амалан гирем, яъне аз рӯи назариям амаланам яъне пускател гуфта, яъне ҳамон роҳандоз гуфта якҷоягӣ як контактор, яъне як контактор бо як ҳимояи серборӣ аст. замоне ки шумо як контакторро бо як ҳимояи серборӣ якҷоя истифода мекунед, номи пускател яъне ҳамон роҳандози магнитиро мегӯяд, ё ки magnetic starter, ё ки магнитни пускател, ё ки роҳандози магнитӣ. фарз кунем ҷое мешавад ки шумо контакторро истифода мекунед ва онҷо шумо агар номи ина контакторро тоқа истифода мекунед, агар номиро пускател гӯед, ин нодуруст аст. ҳама вақт бояд дар хотир гиред ки пускател гуфта як контакторро бо як ҳимояи серборӣ якҷоя васл шудагиро меноманд, яъне роҳандози магнитӣ.